салом алейкум, хуш омадем ба канали Ройгон Авиа. Айни ҳол шумо қарор дорем дар авиакассаи Ройгон Авиа. Бародари азиз, бениҳоят маълумотои хуба имрӯз ман барои шумо тайёр кардам. Подписатсияро фаромӯш накунед, классои хитона дариқ надорем ва бо диққат видеоро то охирша тамошо кунед. Маълумотои имрӯза дар бораи конкурси машиникӣ ва дар кӯча мондани муҳоҷирони тоҷик. Маълумоти дуюм дар бораи конкурси Ройгон Авиа 130 нафара иншааллоҳи рӯзҳои наздик шумо дастрас мекунем видеоро ва мо кӯшиш дорем ки 130 та билет, яъне ба самолёт, ба автобус дастраси шумо бигарда ва шумо ба ватан сафар кунед. Се маълумот дар бораи автобусои Қазоқистон чӣ гуна муҳоҷирони тоҷикро дар метрои Шолковский ба фиреби худ ҷалб карданд. Чорум, нархномаи билетҳои самолётҳо, яъне ба Тоҷикистон. Панҷум, маълумот дар бораи оид ба сарҳадҳо. Шашум, маълумот оиди қарзҳои носупорида. Ҳафтум, маълумот оиди справкаи коронавирус. ҳаштум, маълумот дар бораи ҷои кор. нуҳум, маълумот дар бораи рейсҳои автобус ба Тоҷикистон ба хатсайри Москва, Регар, Хуҷанд, Душанбе, Қурғонтепа. Бародари азиз, чӣ хеле ки гуфтем маълумоти рақами 1 дар бораи конкурси машиникҳо ва дар кӯча мондани муҳоҷирони тоҷик. این گلاسوایی که ما میمونم تا آخرش در یک جایی گوش میکنیم. خلق همی مهاجر خلق همی تاجیک مورد همی اوقی پدرای همی خدوزاده های همی کنکورس میکردگی و بسیار الله میگن والله میگن و یک همی بلیسن هم خدوزاده همه دهن بپرونم که و یک اوقی پدر نکم ایروی همی خیلی کنکورس که در همی روسیه و جین موندم رفتن نمیتونم یا پدر نالا تنمی سومان با چی کتی گام میزنی سوم تمه پارتوی کشون گام نمیزنی دیگه میخندن و بلیت دروی میکنن و یا خدوزاده هنو هم آدمای خچونده میتن. این برادر از سنت پتربورگ زنگ زدن و درد دل کردن که بنیاد سومی کلان را از خود کردگن و صاحب یگان پریز نشیدن و عین حال یگان سومی ندارن که به تاجیکستان سفر کنن. این برای ما و شما باید درس باشه برادر عزیز. یعنی این برادر بهترین کار کرد که به ما رسون و من به شما میرسونم و من یگان کس عقیبش تنقید کردن نیستم یا که یگان گپی بد گفتنی نیستم. نفرایی که در راه راستن، نفرایی که خودشون باوری دارن که فریب نمیکنن، همون نفرایی در چی گفتنیم خداوند نگهبانتون باشه، پیشروی شما را خوانیم. نفرایی که در این حالتی برادر گذاشتگین ای خدا بترسین، کمی هم باشه زیرک شوین، هوشیار باشین، قدر مهنت خودتون بدونین. معلوماتی رقم 2 کنکورسی Ройгон Авиа روزهای نزدیک 130 بلیت به تاجیکستان. یا یکی از بهترین اپراتورها نو با کار گرفتیم در کانال Ройгон Авиа پیشنهاد کردن و من پروتیفی همین چیز بدون و این برادر خواهش کردن که همینا پیشنهاد برادرها بگردونن دستگیری کردن ویدیو آینده دا یعنی سر میتین کنکورسا. با همین خاطر من پیشکی خواستم که ای پیش نظر شما بگذارم و کامنتاری‌های خوب چند تا که می‌نویسین دستگیری میکنین ویدیو آینده دا 130 تا بلیت‌های سمالات کلوب، خوجند، قرغان، دوشنبه، کالخوزآباد، فیض‌آباد، حصار، قمسنگیر، راغون، آبیگرم، غرم، تاجیک‌آباد، لوبای جایی که شما در کره همونجا بلیت‌ها رو ما میمونیم دسترس میکنیم با نرخ 500 روبل و سفر میکنیم به تاجیکستان. فقط دستگیری شما را میبینم در این ویدیو. اگر شما پروتیف نباشین و بخواین چیا ویدیو آینده دا سر میتیم کنکورسی Ройгон Авиа را. اگر که دستگیری که نکردین همو برادری ما و شما همو برادری همین چه خیلی که بلیتای به نرخ دسترس شما در نوشتم همین خیلی میتونید زنگ زنید برای رقم بالای اکران همو خیلی بلیتو را دوام میتیم نوشتن. معلومات رقم 3 автобусои Қазоқистон муҳоҷирони тоҷикро дар метро Шолковский ба фиреб худ ҷалб карданд. чӣ хел автобусои Қазоқистон мардуми тоҷика фиреб кард дар метро Шолковский? Салом алейкум ака. Онҷа дурушида Москвада ҳамин автобус заказ кардем дурушта штаги. Асне ки браво одамай зиваца кайса пулора наметиан. Ментора файрод мекунан одамай бедакмин бисёрай. На номрош нами ганда одамора угрожат мекунан. Амира гуфтам байни мардум да бифаҳмонен чӣ гапай. Фаҳмонен ки дига вай хеле номро наёян вообще-то. Одамора издеваться мекунан. Ду рӯз шид бачаҳо дар дуруни ҳамин автобус хобанд. Имрӯз мерем, пага мерем, пага мерем, пага дига мерем.
амира гуфтум фаҳмоне мардум да нишон тен одаморо бинен оли қайдаш дурунда даже не гудаки гуфти гапон 9 моҳа 1 сола қати очашно аста немиҷа омадагием одаморо издиватса мекунам ҳамиди иша мегӯй пулора гардонем тем мо ба дигар кас мерем мегам мо шуморо намешносем еми номро короче говоря одаморо издиватса доранд шумо видео када фаҳмонед мардум да и автобусо то тоҷикистона намераванд ба ҳамин хотир мо чӣ кор кардем яъне ширкати хуҷандтранссервис шартномаи инора бекор кард ва ино бо частни дар гӯшаву канори Москва меистанд ва ҷалб мекунанд ба фиреби хичон мардуми тоҷика ино бурдан намерасонанд ино мебаранд дар ӯзбекистон дига автобусда мефурӯшанд ӯзбекистон мебарад дар тоҷикистон мефурӯшад ҳамин хел меравад ройгон авиа фақат ҳамин рақами болои экрана шумо мебинед фақат ҳамин рақамода ҷавоб медиҳад нафарои ки хабардор нестанд видеоро поделитса кунед то ки хабардор шаванд и барои фоидаи шумо барои як нафари дигара дастгирӣ мекунем ки ба доми и фиребгарон нағалтад автовокзал котельники даем метонем биёен айпешӣ бибинен айпешӣ суҳбат кунем чӣ хеле ки боша набоша мо тоҷикем рӯз то рӯз кӯшиш кардастем ки беҳтарин шароитҳоро муҳайё гардонем кадомое ки дар ҳақиқат шартномаро ба пуррагӣ иҷро намекунад мо бекор мекунем шартномаша ҳамкорӣ намекунем маълумоти чорум нархномаи билетҳои самолёт дар моҳи декабр моҳи декабрда расонданем ки ай ҳама билетҳои арзон 17 000 и кулоб сар мешава боло ва хуҷандам ай 13 000 14 000 омад 17 000 расид қурған ай 22 23 24 000 омад расид душанбе 23 24 000 омад расид ва ба ҳамин хотир расонданем шуморо ки кадомое ки шароит доранд кӯдакҳои майда апаву хоҳаро кӯшиш кунем ки ба самолёт равон кунем ҳаракат мекунем ки ба нархи дастрас билетҳои самолёт нависем ба рақамҳои болои экран шумо метавонед занг занед саволҳои худтонро битен ва ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред маълумоти рақами 5 оид ба сарҳадҳо бардораи азиз дар границаҳо кадомое ки штраф дорем ай пешиход автобус метро маска причатка ва дигар ва ғайраҳо ҳатман шуморо мегардонам бародаро ҳатман кӯшиш кунем ки супорем кадомое ки судебни дорем кадомое ки сими карта мегафон ва дигар чизҳо яъне ҳатман супорен штрафотона ки дар граница шумо ба мушкилӣ дучор мешавед ва автобус шуморо ждат намекуна бародаро ба ҳамин хотир кӯшиш кунем ки пешакӣ штрафотона биспорен яъне даниётон тоза боша то ки шумо ба мушкилӣ дучор нашавем бародаро ва маълумоти рақами 6 оиди қарзҳо нафарое ки ай мегафон ай золотои корона ва ай дигар молбулак дигарош қарз дорен бародаро ҳамин қарзотона супорен вақте қарза супорида наметавонед аввалаш ки нагирен вақте ки шумо мегирем пешакӣ фикр кунед шумо намедонед ки пагаш чӣ гап мешава мегирем ва пагаш супорида наметавонед ва мардуми мо бениҳоят мо худмона муло мегирем ва вақте ки дар мушкилӣ дучор мешавем ба чӣ кор мекунем чӣ хел кунем ки бигрезам бирам дига наёванам бахшиш кадомоеда ки сахт расид бародаро аввалаш ки кӯшиш кунед нагирен хитона ба қарз гирифтор накунед каме ам боша сабр кунед ҳаму пула кор мекунӣ ҳамун телефоне ки 20-25 000 дар кредитш мегирӣ дар 10-15 000 беҳтаринша мегирӣ ба ҳамин хотир ҳаракат кунем кӯшиш кунем ки хитона ба қарз гирифтор накунед золотои корона шумо бениҳоят зиёд занг мезананд ки ай золотои корона қарз дорам чӣ хел кунем ки ба тоҷикистон бирам дигар россия намебиём не бародар ҳозир техникаву технология тараққиётш бениҳоят пеш рафтага шумо ба тоҷикистон мерен дар тоҷикистон зиёд мешавад дар тоҷикистон мебиём ба хонаи шуморо ва иҷада хитон тоқаен ва дар уҷа падару модарои шуморо озор метиҳанд ба ҳамин хотир ҳаракат кунем кӯшиш кунем ки хитона ба қарз гирифтор накунем аввалаш нагирен ҳамун телефоне ки шумо мерен ай мегафон оформитиш мекунен ҳамун қарзе ки мерен ай золотои корона шумо ай медонед я рақами телефон мепурсад мезанед мегиренаш оқибатша фикр кунед ва вақте ки мегирен мушкилиётона буд мекунед ва дар фикри супориданашам бошем нафарое ки қарз дорен қарзотона биспорен занг занен баъза пурсен ки даниётон тоза боша то границаҳода ба мушкилӣ дучор нашавем маълумоти рақами 7 оиди справкаи коронавирус бениҳоят бачаҳои занг мезананд ки аэропорт кадоме ваёда мегӯяд ки справкаи коронавирус каме зирак бошем бародарои азиз справкаи коронавирус ай федератсияи россия вақте ки шумо граждани тоҷикистоне шумода дар кор нест хо ба автобус хо ба самолёт шумо озод метавонед харидори билет кунед ва ба ватан сафар кунед
гражданинои Россия, яъне шаҳрвандои Россия ай Тоҷикистон вақте ки ба Россия сафар мекунанд, фақат дар Россия метавонанд ки пурсанд, но ҳамаам ғайри имкон оё мепурсанд ё намепурсанд. Справкаи коронавирус шумо дар кор нест вақте ки шумо сафар мекунед ба Тоҷикистон. ҳаштум маълумот дар бораи ҷои кор. Яке аз беҳтарин менеҷерҳои Ашани Котельники бели дарча занг задан ва пешниҳод кардан, чунки ман администратори пеш кор фаъолият кардагам дар Ашан. Пешниҳод кардан 6 та ҷои кор, яъне 6 нафара хостанд ки ба ҷои кор таъмин кунанд, 4 нафар шабона ва 2 нафар рӯзона клининг, яъне уборщица, уборщи. Кадимое ки мехоҳин кор кунен, марамат пеши Анна Михайловна мерен, рӯзда дар кабинеташ, яъне мепурсен дар дохили Ашан ва вақте ки шумо ба пеши Анна Михайловна мерен, гап мезанен ки шумо айноми Али омаден. Кадимое ки документ дорен, соҳиби ҷои кори доимӣ мешен ва кадимое ки документ надорен, беташвиш суми шумо мегзара. Дар ин Ашан ман кор кардагам, медонам ки суми шумо ягон ҷо намешава, суми шуморо мегзаронанд, бе ягон фақат 15 рӯз задишка дорад ва кор строгия пешакӣ барои шумо бирасонам. Маълумоти рақами 9 дар бораи рейсҳои автобус ба Тоҷикистон. Бародарои азиз, рейсҳои автобуса мо пешниҳод кардем ки ширкати Хуҷандтранссервис, яъне нарх аз боло накуна, ба хотире ки нархи билети самолёт бенавад қиматчидагай. Кӯшиш кардесем ки иншаллоҳ ширкати Хуҷандтранссервис нарха боло накуна ва Хуҷанд 7500 места то охири декабра, 8500 регар места, душанбе рафт, душанбе Қурған ба нархи 8500 буд ва рейси рӯзи ҷумъа регараи 8500 рубл, рейсҳои оянда Хуҷанд мешавад 3 рейс 7500 рубли ва дар оянда мебинем, кӯшиш мекунем ки рейсҳои душанбеу Қурғанам баргарданд ва хизмати шумо да бошанд. беҳтарин маълумоте ки дар охир монд, и маълумоти рақами 10 дар бораи то дидори оянда. Бародаро, подписатсияҳо класса дареғ надорен. Иншаллоҳи рӯзои наздик мо ба 10,000 нафар мерасем.